салом дӯстон, дар ин видео дар бозии Puzzle Fruit пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани бозӣ дар поёни видео мешавад. Барои бозӣ кардан начала игри аз зер мекунем ва бозии мо сар мешавад. Дар ин ҷа раундошаи намозии 3 раунд гузаштем, 4 раунд рафтесам ва якбори дигар начала аз зер мекунем ва дар ин ҷа нишон медиҳам. Мо бояд ки ҳамин раунда бигзарем. 14 тай хеле як хела тӯбчаакҳо да зер мекунем ва шикастан мегирад. Яхҳоро бояд бишканем ва баъди мо дар реклама нишон медиҳад. Рекламаро ки тамошо кардем ва метавонем пул кор кунем. Ман чорум раундша гузаштам. Открыто зер мекунем, сандуқча ҳуй мешавад ва дар ин ҷа мо дар реклама нишон мебисад. Баъди 10 сония реклама автоматик худаш сар мешавад. ва рекламаро ки тамошо кардем ва ҳамон пуле ки коркардагӣ мо мегзарад. ва реклама боша 30 сония меравад. 30 сония ки тамошо кардем ва реклама ки будшид, рекламаро маҳкам мекунем. ва ин рекламаи мо тамом шудак ва дар ин ҷа ҳозир пропускат реклама пайдо мешавад аз тарафи дасти рост ва пропускатро зер мекунем. Крестик ки пайдо шуд, рекламаро маҳкам мекунем. Пропускат биромад, крестикро маҳкам кардем ва сандуқи мо ҳозир ҳуй мешавад ва чанд тангае ки кор кунем. ва ҳозир баланси ман 05 69 шудак ва раундшам гузаштем. ҳамин хел бозӣ кардан мегирем ва пул кор кардан мегирем. ва ҳозир дар баланси ман 20 ҷонай. Агар бихоҳед ҷонтон кам шуд, шумо рости ҳамин знаки дил да зер мекунед ва ин ҷа палочита зер мекунед, рекламаро тамошо мекунед ва 5 ҷон мегиред. ман рекламаро тамошо кардам, 20 буд, 25 шуд ва барои пуломро нагирифтан ҳамин танга да зер мекунем ва дар ин ҷа нишон медиҳад ки чанд қадар бояд кор кардӣ, баъд метавонӣ пултона бигирӣ. Ҳозир дар баланси ман $6 ва якум борда $100. $100 валютаи ҳамин бозӣ аст. $100 кор кардӣ, PayPal-да метавонӣ кашлоки PayPal-да пултона бигирӣ. ва 3 бор ҳамин хел $100, баъд $100, $500 мешавад, 1000, баъд 10, 5, 10 ҳамин хел рафтан мегирад. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.